салом алейкум тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеоро ман аз ба тартиб даровардани мӯҳои духтарам шурӯъ мекунам. инҷа ман мӯҳои духтарама каме шона кунам гуфтам. мӯҳош хел тез шона мекунӣ, резинка мекунӣ, мебофӣ, ҳамаш беҳуда, хел баъди 10-20 минути бо титу пит мешава. хулоса хостам каме бофам мӯҳошаву камтар берун бироем. рости мо 2 рӯз боз шуд, умуман берун набиромадем, фақат дар хона будем. гудак зиқ мешава хонада, аз тиреза офтоба мебина, оча берун рафтем, офтоб гармакай, мегум не гарм нест, бовар намекунам, мебироем, хунукӣ мезанад, оча рафтем хона, хунук бо гашта мебиёем. хулоса рӯзҳои мо ҳами хел мегзарад, як берун мебироем, як меоем ки бо ҳозир ки рӯзҳо беҳад калта шудагӣ, яъни успет намекунем даже берун биромадана, ки худаш бегаҳ мешава, тез торик мешава. ҳамин рӯз ина хобам накардаку манам инҷа ждат кард ки очаш куроша шававу берун бирояд. рости хел гоҳ вақт зиқ мешава, хел худам ку зиқ мешаваму гудакам зиқ мешава. оча равем якҷо, очаи хелу хел ғам метиҳада, гираву нолавам хел мекунад. бо хай дадашон бекор бошанд, моро ягон ҷо мебаранд, ягон ҷо ҳам куҷо, ягон торговый центр, ягон ҷоҳои детский развлекательный мебаранд. каме бозӣ мекунад, каме медавад, хурсанд мешав, бо мебиёяд, бо ҳами хел чанд вақт бо мегарда, хай бо хурсанд мешавам. ҳозирам хел чанд вақт шуд ягон ҷо рафтагӣ нест, бо хел кам хӯрок хӯриш кам шудагӣ, ҳамин хӯрокҳоша кам мехӯрад, ман уже мефаҳмам ки камтар вай шудагӣ, бо чӣ мекунад, инҷиқӣ мекунад. хай ҳами хел хулоса берун мебироем. ин офтоби инҷа нур дораву чӣ не, гармӣ не. баъд мебироем, каме мегардему мебиёем. дами рости чанд вақти охир беҳад зиқ мешавам худамам. ҳамин канал кушоӣ асосан аз ҳамин сабаб кушодам, ки каме боша як худамам ба коре машғул кунам ва ҳозир кам видео мекунам ва як кам монтаж. хай ҳозирашта монтажи соз кардаам наметавонаму, хай ба ҳар ҳоле монтаж мекунам. ҳам хел вақтам камтар мегузарад, ҳама хел рӯзҳоам гӯё ки мегузаранд. хай ҳама ба хотири зиндагӣ беҳтар гуфта ҳама саргардон дар ҳамин дунё. ҳар куҷое ки зиндагӣ беҳтар боша, онҷа ватан гуфтагиям. барои ҳамин тоқат, сабру тоқата пеша кардагием. шояд мо низ рӯзе хел хай ба ватан баргардему, боз хурсандию ҳамаш аз пеш. хулосан инҷа ман аллакай бофтам мӯша, берун мебароем. آخری ما بودم مادر куҷо барам? садик. Ты хочешь в сад? Да, а там дети. Хочешь поиграть с ними? Да. Давай сюда. Катаемся на здесь и на здесь. Хорошо. Куда мы пойдем? Мы пойдем в магазин. О, нет, пойдем мы в детскую площадку. В детской площадке? Да. Что будешь делать там? Играть и горки кататься. Ой, А, ой. Кто там кричит? тоже кричит. Караул. Караул, скажем. Караул. Да.
А что это такое? Это Маша. Маша это. Маша? Да? Правда? Нет, это я. А, это ты, да. Я кричу я. Трубку. Пим. М. Сиди и я спи. Это Аламанаби. Чувак, сиюби. Я буду твоёди. Я ABC. Молодец. عزیز من کمی اوقات برای بگاه کردم. انیقترش کمی مکرون پلاو کردم. هم خیلی با مکرونی و اسپاگتی. راستی هم خیلی اوقاتش شوهرم به حد دوست می‌داره. فقط هم خیلی اوقات زکر میکنه. انا اینجا لکای اوقاتی ما تیار شد دم گرفت و دوستانی عزیز تماشابینان خواهش میکنم که همین کانال ما رو دستگیری کنید، подписаться کنید، لایک مونید و کامنتاری نویسید تا که پیشروی کانال ما، یعنی که با پیش رفتن کانال ما میتوانیم که ویدیوهای جالبتر و بهتر رو پیشکش شما کنیم. باقی همه در امان خدا بمانید.